ба инҷо бетанаффус тои пахтаи хомро меоранд. корхонаи бузургтарини насоҷӣ дар тоҷикистон дар як моҳ то 800 тонна нахи пахта омода мекунад. ин корхонаро ҳам мисли корхонаҳои саноати дигари зиёд дар тоҷикистон чиниҳо сохтаанд. мутахассисони чинӣ мегӯянд, коркарди пахта дар дохили тоҷикистон ҳам барои ин кишвар ва ҳам барои онҳо манфиатовар аст. барои рушди ин корхона мо нақшаҳои зиёд дорем. сехи аввал бо тамоми иқтидораш кор мекунад. сехи бузурги дуввум ба наздикӣ сохта мешавад. корхонаи насоҷӣ дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии Данғара бунёд шудааст. тоҷикистон мехоҳад саноат ва коркарди пахтаро дар дохили кишвар тавсия бахшад. андозбандии имтиёзнок яке аз василаҳои корсози ҷалби сармоягузорон номида мешавад. мо мехоҳем на танҳо ба истеҳсоли нахи пахта машғул шавем. агар ҳукумат дастгирӣ кунад, дар оянда ният дорем ки дигар сехҳо аз ҷумла истеҳсоли маторо ба роҳ монем. талабот нисбати онҳое ки бо коркарди пахта машғул мешаванд сахт аст. масалан, таҷҳизоти онҳо бояд замонавӣ бошад. дар ин корхона дастгоҳҳои наву муосири истеҳсоли Швейтсария насб шудаанд. корхонаи муштараки тоҷикиву чинӣ дар минтақае сохта шудааст ки аз ин пеш ҳеҷ гоҳ бо саноати сабук сару кор надошт. маоши кормандон аз 150 то 200 долларро ташкил медиҳад. ин маблағ нисбат ба маоши омӯзгорони макотиби миёна 2 баробар бештар аст. дар давлати хитой шаҳри вусиба тӯли 4 моҳ тарзи кор кардани ҳам установкаи ин аппаратҳо ҳам тарзи кор кардани ҳамин аппаратҳоро омӯхтем ва тӯли 2 сол аст ки мо дар ин ҷо коргарони наве ки меоянд ба даст ҳамчун коргар мо ҳамчун мутахассис ба онҳо меомӯзем, яъне ки ёд метем. дар тоҷикистон таҷҳизоти аксар корхонаҳое ки бо коркарди нахи пахта машғуланд кӯҳна ва бозмонда аз замони шӯравӣ аст. барои навсозии ин корхонаҳо ҷалби сармояҳои хориҷӣ зарур аст. вале феълан хориҷиҳо барои сармоягузорӣ ба иқтисоди тоҷикистон чандон майл нишон намедиҳанд. қонунгузории мураккаб, андозбандии зиёд, фасоду коррупсия ва буҳрони ҷаҳонии молӣ аз омилҳое ҳастанд ки рушди ин бахшро ҳам бо мушкил рӯбарӯ кардааст.